Чӣ қадар шуд ки медонӣ? Муҳим нест ин. Ту кӣ ҳастӣ, Мурод? Ман устоди ту Зиё ҳастам, Ҳиҷрӣ. Ба ман бояд ёрӣ кунӣ, Ҳиҷрӣ. Барои пайдо кардани Зуҳро ба ёрии ту эҳтиёҷ дорам. Чӣ сафсата мегӯӣ ту, Мурод? Чаро мегӯӣ ки Зиё ҳастӣ? Чунки ман ҳастам, Ҳиҷрӣ. Мехоҳӣ ки бовар кунам туро? Медонам, ба ин бовар кардан бисёр мушкил аст, вале ман устодат Зиё ҳастам. Ту магар маро масхара мекунӣ, Мурод? Бас кун беҳудагӯиро. Ҳиҷрӣ ист! Шояд чеҳраам иваз шуда бошад, вале ман ҳамон устодам ки савол медодӣ, Ҳиҷрӣ. Не, ин имкон надорад. 2 сол пеш маро аз дасти аждаҳор хости наҷот диҳӣ, ба ёд дорӣ? Устод! Устод! Не. Вақте аз он баландӣ ба баҳр рафтидам, нафаре аз ташкилоти махфии давлатӣ маро наҷот дод. Чеҳраам пора шуда буд. Баъдан чеҳраамро иваз карда ба ман шиносномаи нав доданд. Аз ман хостанд ки ҳамчун комиссар Мурод барои ташкилот хизмат кунам. Ман тӯли 2 сол ҳар рӯз барои гирифтани интиқоми Зуҳроям зинда будам, вале нав фаҳмидам ки Зуҳроям зинда будааст. Барои ёфтани Зуҳро бояд ту ба ман ёрӣ кунӣ, Ҳиҷрӣ. Ташкилот бо ту кор кардан мехоҳад, Ҳиҷрӣ. Агар туро розӣ карда тавонам ки бо онҳо кор кунӣ, ба ман кӣ будани Зуҳроямро мегӯянд. Эмоне, устодам Зиё ҳастӣ ва кӣ будани Зуҳроро намедонӣ, ҳамин хела? Чеҳраи Зуҳро ҳам иваз шудааст. Чӣ? Медонам, Ҳиҷрӣ, ин каме нофаҳмо аст, бовар карданаш ҳам мушкил аст, вале ҳамаи гуфтаҳоям дуруст аст, бародарам. Э, биё бас кун. Ту чӣ сафсата мегӯӣ? Домулло Зиё будаӣ, чеҳраатро гӯё иваз кардаӣ, чеҳраи Зуҳро ҳам иваз шуда будааст. Ту чӣ мехоҳӣ, Мурод? Кушоду равшан бигӯ охир. Охир ҳамаашро кушоду равшан нақл кардам, Ҳиҷрӣ. Чиро нақл кардӣ, а? Чиро нақл кардӣ? Гӯё домулло Зиё будаӣ, чеҳраатро иваз кардаӣ, боз комиссар шудаӣ, гӯё чеҳраи Зуҳро ҳам иваз шудааст, бо ташкилот кор карда истодаӣ. Э, ту чӣ сафсата мегӯӣ, Мурод? Эй вой, ҳамаашро боз аз аввал нақл кунам. Охир ту чаро худатро устодам Зиё мегӯӣ? Мақсади ту чӣ аст, Мурод? Ҳиҷрӣ, устодат Зиё ман ҳастам. Боз инро чанд бор ба ту бигӯям? Ман устодам Зиёро хуб мешиносам. Ту устодам Зиё нестӣ. Ту ба устодам Зиё ҳеҷ монандӣ надорӣ. Ту устодам Зиё нестӣ. Ҳиҷрӣ, бародари азизам, чаро фаҳмидан намехоҳӣ? Чеҳраам иваз шуд, мегӯям ба ту. Охир чашмони ман кур нест. Ту ба устодам Зиё тамоман монандӣ надорӣ, Мурод. Бо ту баҳсро идома медодам, вале бояд оҷилан биравем. Лутфан. Бовар намекунам, Мурод. Ҳамроҳи ту ба ҳеҷ куҷо намеравам. Бояд ки будани Зуҳроро фаҳмӣ, мегӯям. Чаро ту маро намефаҳмӣ, бародарам? Барои ҳамин ту шахсияти маро ошкор накардӣ, ҳамин хел не? Боз Зуҳро зинда аст гуфта маро фиреб карда истодаӣ. Ин ба ту тамоман намезебад, Мурод. Охир ҳама чизро нақл кардам, ту бошӣ то ҳол қабул намекунӣ ки ман Зиё ҳастам. Бовар намекунам. Тамом, Ҳиҷрӣ. Агар аввалин саволе ба ман додаатро гӯям, Зиё буданамро қабул мекунӣ? Аз он гӯи масҷидамон Ҳиҷрӣ. Ҳиҷрӣ? Бале, домулло. Номи ман Зиё. Домулло Зиё, бори дигар хуш омадед. Мумкин аст ки як савол пурсам? Марҳамат. Бобои мулло, баъди мурданамон оё дар азоби қабр шайтон моро васваса мекунад? Ҳиҷрӣ будӣ? Ҳамин тавр не, писарам? Бале, бобои мулло. Ба ёд овардӣ, ҳа, Ҳиҷрӣ? Баъд аз мурданамон дар қабр шайтон дар азоби қабр моро васваса мекунад. Хуб, ман чӣ ҷавоб гуфтам? Онро ба ёд дорӣ? Оё баъди мурдан дар қабр зинда шуда намоз мехонӣ ё ягон кори хайр мекунӣ? Шайтон ба мурдаҳо кордор намешавад. Ба ёдат омад, ҳа, Ҳиҷрӣ? Шайтон ба мурдаҳо кордор намешавад. Ва ниҳоят устодат Зиё будани маро бовар кардӣ. Шукр. Охир туро бисёр ёд кардам, бародари ҷонам. Як сония. Шояд ки ту ин саволро аз акаи Эраҷ пурсидаӣ. Аз акаи Эраҷ? Бале. Вақте ки ман ин саволро пурсидам, дар он ҷо одами зиёд буд. Шояд аз онҳо пурсида бошӣ. Вой дод. Бале, Мурод, ту то ҳол нагуфтӣ ки аз ман чӣ мехоҳӣ. Зуҳроро мехоҳам ман, писарам. Мефаҳмӣ маро, ҳа? Ман аз паси Зуҳро ҳастам, аз паси Зуҳро. Худо раҳматаш кунад. Бисёр одами хуб буд. Эй, ту аз худораҳматии дӯстдоштаи устодам зиёд чӣ мехоҳӣ, Мурод, ҳа? Не, дӯстам, ақли ман намегирад. Ё ман фаҳмонида наметавонам, ё ин ки ту фаҳмидан намехоҳӣ. Ҳеҷ нафаҳмидам. Тамом шуд, Ҳиҷрӣ. Хуб, агар саволеро ки танҳо ту ва ман медонем бигӯям, Зиё будани маро қабул мекунӣ? Охир он савол дар бораи ниқоб буд ку. Чӣ хел ниқоба? Устод, ниқоб кашидан ҷоиз аст? Ана ба ту. Савол ба ёдат омад, ҳа, Ҳиҷрӣ? Хуб, ман чӣ гуфтам? Ҳиҷрӣ, бубин писарам, агар барои як кори хайр бошад хуб аст, аммо агар барои зарари одамон бошад ҳеҷ ҷоиз буданаш ҷой надорад. Чӣ гуфта будӣ? Агар барои як кори хайр бошад хуб аст, аммо агар барои зарари одамон бошад ҳеҷ ҷоиз буданаш имкон нест. Канигӯй инро ҳамакаи Раҷ гуфт, Ҳиҷрӣ. Кани ҳиҷрӣ, биё равем. Охир танҳо як соати дигар дорам. Биё равем, лутфан. Исто, исто. Шояд ҳамаи инро аз дафтарам пайдо карда фаҳмидаӣ. Хеле вақт шудааст, ки дафтарамро намеёбам. Ё ин ки ту онро гирифтаӣ? Ё Худо, ман чӣ гуноҳи азим кардам, а? Мурод, ин кор карда тамоман хуб нест. Зуд дафтарамро бидеҳ. Зуд бош, бидеҳ. Ҳиҷрӣ, аз барои Худо бас кун якравиро. Охир мегӯям, ки вақтамон бисёр кам мондааст. Агар бо ман наравӣ, кӣ будани Зуҳроро ҳаргиз намефаҳмам. Охир Мурод, намедонам ту чӣ мехоҳӣ, вале ман бояд зуд ба назди санам равам то боздид. Ба куҷо меравӣ? Ба ҳеҷ куҷо намеравӣ, ҳиҷрӣ. Дастамро сар деҳ. Бо ман меравӣ, аз номи ташкилот кор мекунӣ. Ман Зуҳроямро меёбам, фаҳмидӣ? Ҷанговар ба фоидаи ҳеҷ кас кор намекунад. Чӣ хел бо ман чунин мекунӣ, ҳиҷрӣ? Ман устоди ту ҳастам. Нестӣ. Гӯш кун, шогирдам ҳастӣ гуфта туро намезанам. Дар асл ман ба хотири комиссар будана туро намезанам. Ту чӣ хел ба устода даст мебардорӣ? Ман ба ту ҳамин хел омӯзонидам, ҳиҷрӣ. Мурод, ту устоди ман Зиё нестӣ. Барои бовар кунӣ, ки устодат Зиё ҳастам, чӣ кор кунам, ҳиҷрӣ? Устодам Зиё ҳастӣ, а? Ту устоди ман Зиё ҳастӣ. Як рӯз аз устодам Зиё як савол пурсидан хостам, вале ӯ маро ҷанг карда буд. Ин хел мешавад, ҳиҷрӣ? Магар ман туро ҷанг мекунам? Устод, як савол. Ҳиҷрӣ, савол напурс, асабоям вайрон, ғазабамро аз ту мебарорам ҳозир. Ё Худои, тавба! Бахшиш, устод. Оҳ, ҳиҷрӣ, оҳ, чаро ту саратро пеши ҳар кас хам мекунӣ? Гӯш ки, дига напурс саволаем. Бале, ҳиҷрӣ, маъзарат мехоҳам. Он рӯз каме асабӣ будам. Устодам Зиё барои узрпурсӣ ба масҷид омада буд. Ман он вақт як нашид мехондам. Ҳозир аз ту мепурсам, Мурод, ман он ҷо кадом нашидро мехондам? Мудом устодам Зиё ҳастӣ? Кани ҷавоб бидеҳ. Нагуфтам ман, нагуфтам ман, ба суроғат омадам ман. Нагуфтам ман, нагуфтам ман, озурдаву хаста шудам ман. Баҳори ман хазон гашта, хазон гашта, нагуфтам ман. Вай, вай, ҳиҷрӣ, чӣ истеъдоди зебо доштаи, писарам! Бисёр хуб хонди ин наътро. Устод, ман бо шумо қаҳриям, маро хафа кардед. Астағфирулло, ту хафа нашав. Нороҳат кардам? Устод, устод, ман шуморо бисёр нороҳат кардам, ҳаққатонро ҳалол кунед. Ҳеҷ гап нест, ҳиҷриҷон, чаро нороҳат шавам? Вазифаи ту савол пурсидан, кори ман бошад ба саволҳо ҷавоб додан. А ҳамаи мо вазифа дорем охир. Кани пурс, чӣ пурсиданӣ будӣ? Не, устод, ман ҳеҷ чиз пурсиданӣ набудам, не, устод. Ҳиҷрибой, кани пурс саволатро. Не, устод, не, намепурсам. Пурс, пурс. Ба худо намепурсам, устод. Майлаш, напурс, рафтем. Устод, майлаш, хайр, як савол мепурсам, устод. Устод, ҳамин бо забони русӣ гап задан магар гуноҳ аст ё ин ки не? Конечно, гуноҳ. Кадом нашидро мехондам? Нагуфтам, магар ба ту нагуфтам ман. Ҳиҷрӣ ба ту нагуфтам ман, ман устоди ту Зиё ҳастам. Нагуфтам магар ба ту нагуфтам ман. Устодам, бародарам, устод ҷон, бародарам. Устод, ман шуморо бисёр ёд кардам. Маро бубахшед, устод. Устодам, бародарам. Устод, устод, маро бубахшед. Ман чӣ хел нафаҳмидам, ки шумо устодам Зиё ҳастед. Ҳеҷ гапе нест, Ҳиҷрӣ. Худатро гунаҳкор накун. Ҳамқа саволе дорум, ки медонам, Ҳиҷрӣ, медонам. Чӣ хел савол, Ҳиҷрӣ? Саволи бисёр, устод. Ҳамаи саволҳоям ҷамъ шудааст. Ҳиҷрӣ, ҳозир вақти савол аст магар, бародарам? Рост мегӯед, устод. Ҳозир вақти саволпурсӣ нест. Ман шуморо бисёр ёд кардам, устодҷонам. Худоё, ба даргоҳат шукри беандоза мекунам. Аҳ, Ҳиҷрӣ, Ҳиҷрӣ, ба ман ёрӣ медиҳӣ? Ман барои устодам Зиё ҷонамро фидо мекунам. Раҳмат, аммо ҷанговар будани туро аз ман фаҳмидан мехоҳанд. Устодҷонам, як савол пурсам мумкин аст? Чӣ? Ба худо, устод, баъд аз оне ки шумо чеҳраатонро иваз кардед, бисёр ҷамъ шуда саволҳоям. Хуб, вале ҳозир вақти саволпурсӣ аст, Ҳиҷрӣ. Ҳа? Бояд зуд биравем, ки Зубайд дар роҳ аст. Бояд мошинро аз назди амбор гирифта гурезем. Устод, як савол дар бораи Америка медиҳам, ҳаминро ҷавоб диҳед, илтимос. Ҳиҷрӣ, илтимос, ин хел накун. Устод, Супермен ва Капитан Америка ҳастанд ку, суперқаҳрамонҳои Амрико. Ҳамаи инҳо сохта бошанд ё ҳақиқат доранд, устод? Чӣ? Суперқаҳрамонҳо, устод. Ҳиҷрӣ. Тамом, устод. Хайр, баъд ҷавоб медиҳед, а? Шуд, ҳиҷрӣ, шуд. Кали ниқобатро пӯш. Биё меравем. Майлаш. Шуд. Ҳиҷрӣ, зуд биё равем. Устод, ҳамон савола раҳбара ҷавоб диҳед, хайр? Ё худоё, ҳиҷрӣ, биё пеш даро. Эй устод, чӣ хел шумо? Мунтазир шавед, ба шумо ҳам навбат мерасад, вале аввал навбати он қишлоқи девона аст. Сайрами девона? Дар куҷо ҳасти, Сайрами девона? Тарсонча, кани зуд маро бинам? Иншоалло ки Сайрами девона инҷо нест. Санам аз Сайрам мегузаронад, устод. Агар ин ду каса рӯбарӯ шаванд, бовар кунед, якдигарро мехӯранд дар ин ҷо. Эваҳ, эваҳ, гӯш кун ҳиҷрӣ, ту ҳозир рафта мошини маро гир. Ба Санам худро нишон надеҳ, калидаш дар дарунаш аст. Фаҳмидӣ маро, ҳа? Баро, тарсончаки қишлоқӣ. Ҳиҷрӣ, яъне фикри шумо чи аст, устод? Ҳамон суперқаҳрамонои Амрико аз назари шумо ҳақиқат дошта бошанд? Бас кун гуфтам. Чӣ хел одамӣ? Зуд рафта мошинро гир. Устод, рафтанро мераваму, вале Санам маро бо либоси ҷанговар бинад, аниқ мекушад. Ман равам, ҳиҷрӣ, ҳа? Инҷо шогирд истодаасту устод меравад, ҳа? Не, не, устод, ин хел намешавад. Ин аниқ вазифаи ман аст, инро бояд ман ҳал кунам. Фақат дар ин кор марг аст, рафта барнагаштан аст. Ҳаққатонро ҳалол кунед. Устод, шояд ману шумо дигар во нахӯрем. Вай Санам аст ку? Паронгӯй мепаронад. Агар пеш аз мурданам ҷавоби ҳамин саволамро медодед, бовар кунед, беармон мемурдам. Оҳо, ту маро бисёр ғамгин кардӣ, ҳиҷрӣ. Ту из ман худам меравам. Не, устод, ин хел намешавад. Раҳо кун, ман худам меравам. Худо, ягон ҷо намеравӣ. Чӣ шуд, маймун Санам? Булбул бар ин месароӣ. Ту чӣ хел одами пас ҳастӣ, а? Дар шаби номзадию хушҳолиам бо ин гурӯҳи навозандаҳоят маро дуздида, фикр кардӣ ҳиҷриро аз дасти ман гирифта метавонӣ, а? Охирин дуоятро бихон, маймун. Дигар роҳи бозгашт нест. Ё ту ба он дунё меравӣ, ё ман меравам. Хубтараш ту бирав. Ман туро бо ин гурӯҳи навозандагонат ба он дунё равон мекунам, фаҳмидӣ? Ҳиҷрӣ, инҳо ба худо якдигарашонро мепаронанд. Оҳ, духтарҳои девона, ман бо инҳо чӣ кор мекунам? Безор кардане? Писарам, ба онҳо нигоҳ кун, дигар гапро намефаҳманд. Бояд монеа шавем. Чӣ кор мекунӣ, ҳиҷрӣ? Устод, ба Санам занг мезанам, одамкушӣ гуноҳи азим аст, мегӯям. То ту ба ӯ занг мезанӣ, онҳо якдигарро мекушанд. Ҳайрон мешавам, бе ин ҳам дар ин ҷо телефон кор намекунад. Дар болои кӯҳ ҳастем охир. Не, дар ҳақиқат кор намекардааст. Хайр, чӣ кор мекунем, устод? Чӣ кор мекунем, ҳиҷрӣ? Рафта монеъ мешавем. Рафтем. Ай, ай, Санам, духтарам, ай, ай. Санам! Қодир, ин духтари девона духтарамро мепаронад. Духтаро, ором шавед, зуд силоҳоятонро поён кунед. Ин духтаро ё кар шиданд, ё кур шиданд, ё ҳайкали Чингизхон. Ҳиҷрӣ, корҳо тамоман дигар шуд ку. Мошинро чӣ хел мегирем акнун? Чӣ кор кунам ман? Вақтамон ҳам кам шуда истодааст. Бин, бин, модарам, чаманро бин, бисёр тарсидааст. Модарҷонам, Сайрами девона боз онҳоро накушад. Силоҳоятонро поён кунед, гуфтам. Ай, духтарам, ист, илтимос, напарон. Ин духтари девонаро напарон. Ӯро мепаронам, модар, мепаронам. Ту киро мепаронӣ, а? Туро. Истед. Комиссар Зубайд, пеш аз оне ки ягон кор кунанд, ин духтари девонаро зуд дастгир кун, зуд бош. Бобои Қодир, ман ҳам дар ин ҷо вазифаамро иҷро карда истодам. Сайрам, тапончата поён кун. Чаро аввал ман поён мекардам, ӯ поён кунад? А, чаро ман поён мекардам, ту поён мекунӣ, фаҳмидӣ? Намекунам. Ман ҳам поён намекунам. Агар поён кунӣ, бидон ки ту одами пасттарини дунё ҳастӣ. Чӣ? Ту маро одами паст гуфтӣ? Тамом шуди ту, қишлоқи, ҳозир мепаронам туро. Аз барои худо, духтарам, гапи ӯро гӯш накун, илтимос. Кани бипарон, бинам. Мепаронам. Э, неки безор кардед. Ҳай. Тапочотона дар замин монем, намефаҳмед? Комиссар, худамро ҳимоя карда истодам. Бинед, ин духтар силоҳро ба тарафи ман кардааст. Шикоят дорам, комиссар Зубайд. Ин духтар бо гурӯҳи навозандагонаш маро аз шаби махсусан муҳимам, аз шаби номзадиам дуздидан охир, комиссар. Ай, ҳамаш туҳмат аст. Ман одамгарӣ карда барои наҷот додани ӯ омадам, вале ӯ бошад ба тарафи ман силоҳашро нишон гирифтааст. Дастгир кунед ин духтарро, чиро интизоред? Дамтона бигиред! Дар нервиҳои сарам ҳар ҷо бозӣ кардене. Сарам хорид. Ин одаморо кӣ мурдани вор зада? Ҷанговар. Ҷанговар магар гуфтӣ ту? Ҷанговар? Ё ин ки туро ҷанговар дуздид? Ба худо медонистам, медонистам ки домодам намегузорад ки ту бо ҳиҷрӣ хонадор шавӣ. Чӣ гуфта истодаи ту, модар? Ба кадом тараф рафт ҷанговар? Ҷанговар ба ин тараф рост рафт, яъне ман ба ӯ тир холӣ кардам, асабӣ шудам, чунки маро ҳиҷрӣ бояд наҷот диҳад, ҷанговар не. Ман ба ӯ чандин бор гуфтам, лекин вай маро гӯш накард. Баъдан комиссар Мурод омад, маро монеъ шуд ва баъдан аз паси ӯ рафт ва ман дигар аз он лаҳзаҳо онҳоро надидам. Ту ба тарафи ҷанговар тир парондӣ? Бале. Ҳиҷрӣ, арӯсат туро ба полис медиҳад. Ҳеҷ напурсед, устод. Охирин санам аст ку. Як бор ба сарам бо ҷоруб зада зада қариб маро мекуштед. Ин ғайриимкон аст. Ту ин қадар одамро мезанӣ, вале арӯсат туро бо ҷоруб мезанад. Ё худоё, ин корро бубин. Устод ҳамин хел мегӯед, аммо дар маконе ки дӯст доштаат мезанад гул мебарояд, вале ками сахт мезанаду. Ё худоё, тавба ист. Шумо аз ҷоятон наҷунбед, боз ҷанҷол накунед. Ман мерам ҷанговарро мебинаму меоям. Ана, ҳиҷрӣ, кане ту рафта мошинро гир. Тамом. Зуд бош. Бо диққат бош. Майлаш, зуд. Парво накун. Дидӣ охир, Қодир, духтари ту ба тарафи ҷанговар тир холӣ кардааст. Чаро ба ӯ тир андохтӣ, духтарам? Падар, ман чандин бор ӯро фаҳмонда будам. Маро ҷанговар не, бояд ҳиҷрӣ омада наҷот медод, падар. Ҳиҷрӣ дигар кор надорад омада туро наҷот диҳад, маймунсанам. Ту чӣ гуфта истодаи, девона? Дигар номи ҳиҷриро ба забонат нагир, вагарна мекушам. Ҳиҷрӣ. Қишлоқӣ, хомӯш шав, хомӯш. Ҳиҷрӣ ҷон. Ай домодам, ай медонистам, медонистам ки ҳатман меоӣ. Ба худо ки медонистам. Кор карда истодаи ҳиҷрӣ, а? Кане худро аз ӯ раҳо кун, мошинро биёр. Ай хоҳиш мекунам, охир илтимос, моро аз ҳиҷрӣ халос кун. Санамро гиру ба дуриҳо бирав. То вақте ки ҳиҷриро фаромӯш накунад, илтимос барнагардед. Ай, ба куҷо меравӣ охир? Гӯш кун, духтарамро гиру ба дуриҳои дур рав. Ман дилгир шудам, ба худо дилгир шудам. Ай, ай, ист, ист, охир нагурез, домодам. Ист, ҷанговар, нарав. Куҷо меравӣ, ҷанговар? Ист, домодам. Ай, ай, бас кунед. Хомӯш шавед, бас кунед охир. Охир шумо инҷо якдигаратонро мехӯред. Домоди зебои ман гурехт. Домодат ки аст? Ҷанговар. Чӣ кор кардӣ? Мошини Мурод куҷо шуд? Мошини комиссар Муродро ҷанговар дуздид. Аз барои худо, духтарам, бас кун. Лутфан туҳмат накун, азизам, чунки домоди ман ҳаргиз ин корро Ту чиҳо намекунад. мегӯӣ, модара? Яъне ман дурӯғ гуфта истодам? Ба чашмонам не, ба ту бовар мекунам, магар ба чашмонам дидам мегӯям охи. Тамом, ҳама садай. Як лаҳза хомӯш истед. Бобои Қодир, ин душманора нигоҳ кун ки нагрезанд. Мошини мусуркаро гуфтам, ҳозир меям бор мекунам, мебараншон. Хитам бор мекунам, мебарам. Майлака. Майлаш. Ман бояд ҷанговарро пайдо кунам. Алло, ба шумо ҷанговар овардам. Дар макони гуфтаатон ҳастем. Мунтазири шумоем. Тамом. Охе Саъди, ягон кор бикӯ, бача мора дуздида. Ман чӣ кор кунам? Охе ки дуздида боша? Сайрами девона дуздида. Сайрами девона дуздида? Ба ғайр аз Сайрами девона дига ӯра ки медузда? Ман ҳозир рафта ёфта ӯра меорам, ту парво накун, ғам нахӯр. Сайрами девона. Ором шавед, модарҷон, ором шавед. Ҳозир пайдо мекунанд. Каме мунтазир шавем, модар. Эй, Аднан, ҳиҷри ки аст? Номзади Санам аст ку. Санам ки аст? Духтари тағоят. Ту чӣ хел ҷавонмард ҳастӣ, а? Духтари тағои маро медузданд, ту боши инҷо ором меистӣ. Ту чӣ хел шери нар ҳастӣ, а? Гаран кардӣ бо ҳофизат. Падар, духтари тағоямро дуздиданд ку. Духтари тағоятро дуздиданд? Бале. Кӣ дуздидааст? Барои чӣ дуздидааст? Кай дуздидааст? Охир пештар аз инҷо дуздиданд ку. Ё худоё, тавба! Ин чӣ гуфта истодааст? Санамро мегӯяд, Санамро. Санамро? Шумо парво накунед, Мурод Санамро наҷот медиҳад. Ҳамин хел не, Зайнаб? Ҳа, ҷонам, ҳа. Рав аз инҷо, гум шав, бетарбия. Рав, рав, гуфтам ба ту, гум шав. Ҷаноби Азмӣ, ин Сайрами девона бачаи мара боз Санама гирифтааст, гуфта напаронда бошад. Ай, не, ҷонам, ин хел намешавад охир. Ин қадар воҳима накунед. Танҳо ӯро дусия тир парондан, куштан, тамом. Модарҷон, ин хел нест, шумо хавотир Ту чиҳо нашавед. мегӯӣ? Худоё, Не, не, тавба. не, не, ин хел накардааст, шӯхӣ карда истодааст, шӯхӣ. Намекунад, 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 модар. Омад. Ана, хостаатонро кардам. Чӣ хеле ки қабл додам, ҷанговарро ба шумо овардам. Акнун кӣ будани Зуҳроро ба ман гӯед. Ниқобатро каш. Ин ҳамон муаззини маҳаллаатон нест магар? Бале, ҳамон аст. Ҷанговар муаззини маҳаллаи ту будааст. Бале, чӣ шудааст? Ту моро масхара карда истодаӣ. Мо аз ту ҷанговарро мехоҳем, ту бошӣ ба мо муаззинро меорӣ. Аз ин ҷанговар мебарояд магар? Чӣ гуфтан мехоҳед? Аз ман ҷанговарро хостед, ӯро ба шумо овардам. Акнун ба ман гӯед, ки Зуҳро кӣ аст? Ба ту гуфтем ҷанговарро биёр, ту бошӣ муаззинро овардӣ. Охир дар куҷо гуфта шудааст, ки муаззин ҷанговар намешавад? Ин ҷанговарро чаро аз мо пинҳон мекардӣ? Чӣ хел пинҳон кардам? Ана овардам ҷанговарро. Ин ҷанговар аст. Корат бо мо тамом шуд. Зуҳро Шанниро ҳаргиз пайдо намекунӣ. Истед, истед, як дақиқа. Ба куҷо меравед шумо? Чӣ хел пайдо намекунам? Ана барои шумо ҷанговарро овардам. Ҳиҷрӣ, ягон кор кун охир. Чӣ кор кунам, устод? Чӣ медонам, писарам, ниқобатро пӯш, як худатро нишон деҳ. Ман чӣ медонам, худат хуб медонӣ. Ягон коре кун. Майлаш. Субҳоналлоҳ. Ҳиҷрӣ, ист, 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 вай одам гурехт. Бидав, аз паяш мешавем. Худо лаънат кунад. Мурда аст. Дигар асло Зуҳроямро намебинам. Ҳайзбинии номӯътадил, дард, дисменорея, гиперменорея, аломати пеш аз ҳайзбинӣ. Ин рӯйхатро метавон беохир давом дод, лек нӯшобаи Эвавит мавҷуд аст, ки барои мӯътадил ҷараён ёфтани давраи ҳайзбинии занон мусоидат менамояд. Нӯшобаи растанигии Эвавит маҳз ҳамон чизест, ки барои саломатии занон бениҳоят муҳим аст. Эвавит нӯшобаи растанигӣ барои занон. Худо наҷот дод, ҷонам, хуб ҳастӣ? Хубам, Зайнаб, раҳмат. Санам, духтарамро ҷияни девонаи ту Сайрам дуздидааст. Худоро шукр, ки ҷанговар омада духтарамро раҳо кардааст. Чӣ хеле набошад, ӯ домоди ман аст. И занак девона шидай, ҷанговара домод май мега. Бояд чӣ мегуфтам? Яъне он писари муаззини туро домод мегуфтам магар? Чама, Санамро ба ҳиҷрӣ додем. Фаромӯш кардӣ, занамҷон? Додему чӣ шуд, Қодира? Дидӣ, ки духтарамонро дуздиданд. Ба ҷои оне ки домоди мо шудааст, духтарамонро соҳибӣ кунад, ҳатто дар ин ҷо нест. Кани писари ту, а? Дар куҷо аст? Дар ҳақиқат дар куҷост ҳиҷрӣ? Бачаи ма дар куҷое? Модарҷон, ба фикрам бояд инро аз Сайрами девона бипурсем. Ман пурсидам. Сайрами девона намедонад. Ӯ намедонад, ки ҳиҷр дар куҷост, маълумот надорад. Комиссар, магар Сайрамро маҳкам кардед? Не, накардем. Ӯ қад далел надоштем, маҳкамаш накардем. Вале навозандагонро дастгир кардем, ҳамаашонро маҳкам кардем. Э, бисёр хуб. Чӣ хела? Яъне агар ҳиҷрӣ ин ҷо набошад, пас дар куҷо аст? Ё ин ки ҳиҷриро ҳам дуздиданд? Ё ин ки ҷанговар ҳиҷриро дуздидааст? Не, Санам, ҷанговар ҳиҷриро надуздидааст. Мошини Муродро дуздидааст. Рӯбо аз даст додам ӯро. Ҳамин дафъа биқапамаш, меқапамаш. Яъне ҷанговари машҳур рафта ҳиҷриро медуздад, а? Ҳамааш сафсата аст. А чӣ? Ҳиҷриро кӣ дуздид? Бачама кӣ дуздид? Ягон кор кунем, бачама биёвед. Падар, илтимос, ҳиҷриамро пайдо кун, илтимос, ӯро ба назди ман биёр. Ором шав, духтарам, ором шав. Шуд. Ҷаноби Зубайд, ҷаноби Мурод дар куҷо аст? Рости гап, олам бибӣ, манам намедонам. Телефонашам хомӯш аст. Агар занг зад, дарро мегӯ шумо дар занг бизанам, майлаш? Устод, бисёр зиқ шудам ба Худо. Яъне ин хел шуданашро намехостам. Кош ки ниқобамро намекашидам ва он одам бар намегашт ва шумо Зуҳроро пайдо мекардед. Ту ғамгин нашав, ҳиҷрӣ. Ту гуноҳе надорӣ. Устод, камтар вақт дорем ку? Саволамро диҳам мумкин аст? Савол? Ҳамон саволи Америка буд ку, устод? Охир, ҳиҷрӣ, мон ту ҳамон Америкаро. Ман дар фикри Зуҳроямро пайдо кардан ҳастаму ту аз ман савол мепурсӣ. Ман вақт надорам ба саволҳои ту ҷавоб диҳам, мебахшӣ. Эй устод, бо изни Худо иншоалло апай Зуҳроро пайдо мекунем. Ай зинда аст ку? Хайр, устод, саволамро мепурсам ман. Ҳамон суперқаҳрамонои Амрико ҳақиқӣ бошанд? Ҳиҷрӣ, рав аз барои Худо, лутфан. Яъне ҳамаш дар кино аст? Ҳиҷрӣ, имшаб шаби номзадии ту аст, мефаҳмӣ? Дар дарун мардум туро интизоранд. Инро дар ҷайбат гузор, баъдан мепурсӣ. Рафтем. Устод, то даромадантон ҷавоб медодед. Кани даро, ба дарун. Э, тела накун, даромада истод. Ё Худоя! Ҳиҷрӣ, дар куҷоӣ, бачаҷон, дар куҷоӣ? Оча! Ой, бачам, ой, бачаме, ай, бисёр тарсидам, ки дуздиданат. Очаҷон. Ой, бачаме, бачаҷонаме. Ҳиҷрӣ? Санам? Чӣ хеле? Хуб ҳастӣ? Хубам, Санам. Иншоаллоҳ ту хуб ҳастӣ? Ман ҳам хубам. Албатта, зери сояи ҷанговар хуб ҳастӣ, духтарам. Яъне ҳеҷ кас дигар туро бо чашми бад нигоҳ намекунад. Раҳмат ба ҷанговар. Бе ин ҳам ба зур аз дастам халос шуд, аммо дафъаи дигар аниқ мепаронам. Ай, худо нишон надиҳад, Санам. Санам, ту чаро ҷанговар куштан мехоҳӣ? Гуноҳ аст. Ба ман чи, а? Бигузор аз ман дур шавад. Охир ман духтари номзаддор ҳастам. Дар ҳаққи ҷанговар кори хуб накардӣ. Ту чаро ҳамеша пушти ҷанговарро мегирӣ? Охир ту ғурур надорӣ? Номзади ман ту ҳастӣ, ту. Бояд ту маро наҷот медодӣ. Ҷанговар не. Мурод, ҳамкор, мудир ба амният даъват кард. Гапи муҳиме доштааст. Мудир чӣ мегуфта бошад? Ман аз куҷо медонам? Хуб, меравем. Бачам, биё хонамон мерем. Ҷони оча, чанд вақт шидае ки хона нарафтай. Ман тура ёд кардам, охи отатам. О, хайрият. Не, Ҳиҷрӣ, ҳаргиз ба он хона намеравӣ. Охи, чӣ хел хона намерава? То никоҳа хонада меиста. Иҷозат намедиҳам, Ҳиҷрӣ. То он вақте ки дар он хона Сайрами девона аст, танҳо истодани ту мумкин нест, намешавад. А духтар дар хона наиста, дар куҷо меиста? Тамом. Ҳиҷрӣ метавонад дар хонаи шумо истад, вале бо як шарт. Сайрами девонаро аз хона пеш мекунед. Охи, ӯ ҷияни маҳай, ма ӯра чӣ хел пеш мекунам? Беян меҳмона чӣ хел пеш мекунанд? Ай бай. Вале падар, ягон гап бигӯй охир. Он Сайрами девона боз омада Ҳиҷриро медуздад. Шояд фикри Ҳиҷриамро иваз кунад. Ягон коре кун охир. Вале духтарам, бояд якчанд рӯз дар хонааш бошам. Ором бош, акнун шумо номзади ҳам ҳастед. Хуб, шумо кафолат медиҳед, ки Сайрами девона Ҳиҷриро намерабояд? Майлаш метем. Шуд, дидӣ, кафолат доданд. Тамом. Аммо падар. Ай, духтарам, аз барои худо бигзор равад. Шояд дигар бар намегардад ва ман туро бо ҷанговар хонадор мекунам. Уф, модар. Тамом, Сана, мушкиле нест, воҳима накун, ман ҳамашро мекунам. Намешавад, Ҳиҷрӣ. Туро дар он хона бо он девона танҳо намегузорам. Ман ҳам меравам. А духтар, ту куҷо мерай? То тӯй накунем, ту хонаи мода наместӣ. Чаро? Сайрами девона истодааст ку, ман ҳам меравам. Ин хел дар ҳеҷ ҷо нестай. Аввал тӯй мекунем, баъд дар хонаи мо местӣ. Намешавад. Модар, падар. Намехоҳам. Бале, фаҳмидам. Биё. Ҷингиламо мумкин ай? Шуд. Рӯз ба хайр. Марак соз ҳастӣ? Бачаҳо, бифармоед. Ташаккур. Гӯш кунед, бачаҳо, хеле вақти зиёд шудааст, ки аз паси як мафияи калон ҳастем. Падарашон мурд, ҷанозааш паго барпо мешавад. Барои ошкор кардани ҷинояткориҳои мафия як фурсати хубе дорем, вале барои ин ба як нафар эҳтиёҷ дорем. Ин вазифаро ман мегирам. Ҳамин вазифаша ман даъвата илтимос. Дар сари сермуд садқа. Ҳамаи вазифаро фақат шумо Мурода метиҳед. Агар ҳамин вазифаро мада натиҳӣ, айнамиҷа ҷудо мекунам сари калта. Ба худо, Зубайд, туро интихоб карданӣ будам. Сардорам, гӯшам ба шумо, чӣ кор кунам? Домулои сохта мешавӣ. Домулои сохта? Бале, Зубайд. Як флешкартае ҳаст, ки ҳамаи ҷинояткориҳои он оиларо ошкор мекунад, вале пинҳон кардаанд. Барои он мафияро ошкор карданамон бояд он флешкаро ба даст орем. Пештар якчанд бор ҳам ба хона даромаду ҷустуҷӯ кардем, вале флешро пайдо накардем. Зубайд, пагоҳ ҳамчун домулои сохта вазифаатро шурӯъ мекунӣ. Вазифаат ба хонаи онҳо даромада, дар куҷо будани флешро муқаррар мекунӣ. Охир виҷдони инсоним, сардорам, виҷдонам намебардорад, ки либосҳоро бипӯшам, ба хотире ки гунаҳгор мешавам. Сардорам, Зубайд устоди ин кор аст. Бе ин ҳам худаш ин корро мехост. Бале, Зубайд, Писарам, худат пештар нагуфтӣ ки сардорам илтимос ин вазифаро ба ман диҳед? Бале, ҳатто илова кард ки ҳамеша Мурод Мурод мегӯед. Агар ман мефаҳмидам ки вазифа ҳамаи виҷдони инсонӣ ба калаш намегирифтам сардор. Зубайд, магар падари ту домулло набуд? Ин вазифаро аз ту дида кӣ хубтар иҷро мекунад? Падари ман солҳои пеш домулло буд. Ҳозир бас кард. Калтакелеси аблаҳ падари ман девона кард. Сараш вайрон шуд. Домуллогиро бас кард, нафақаш равон карданд. Ҳозир хона иҷора метад, тамом. Писарам, падарат ба ту қонунҳои шариатро наомӯхта буд? Сардорам маро гуфт ки домуллогӣ биспор, наспоридам. Барои ҳамин чизҳои диниро намедонам, бахшиш. Мудир, падари Зубайд як курси зудомӯзи ин ихтисосро ба ӯ меомӯзонад. Сардорам, ин курси забони англисия ки падарам барои ман меомӯзонад. Дузахӣ? Аз ман домулло тамоман намешавад сардорам. Мурод мешавад. Нигоҳ кун. Як бор чеҳраи Мурода нигоҳ кун сардорам. Афту андомша нигоҳ кун. Ман як домуллои хунук рӯ мешавам. Як бор рӯи Мурода нигоҳ кун, нур дора. Дар асл Мурод ҳадисҳои бисёр медонам, ман ҳеҷ чиро намедонам. Ҳамаи дуоҳоро медонам. Ба домуллогӣ ӯ монандӣ дора. Мана салара бин. Чӣ кор мекунӣ? Мана салаиша гумбази гардунаей, абрӯиша теғи сулаймунаей. Аяфти хунук дар ҳаёташ домулло намеброяд, намеброяд. Дар ҳақиқат ҳамин хел Мурод ба домулло шудан наздиктар аст. О сардорам, рӯи нуронӣ дорад. Аммо сардорам, ман чӣ мефаҳмам аз домуллогӣ? Охир шумо чӣ кор карданатонро мефаҳмед? Бале Мурод, пагоҳ баъд аз намози пешин намози ҷанозаро хонда вазифаатро оғоз мекунӣ. Умед дорам аз ӯҳдаи ин кор ҳам мебароӣ. Манам 100% боварӣ дорам. Зуд ба кор шурӯъ кун. Пагоҳ намози ҷаноза мехонӣ. Дар ин байн метавонӣ аз падари Зубайд ҷаноби Азмӣ ҳам ёрӣ талаб кунӣ. Аз ҷаноби Азмӣ? Албатта, бени ҳам падарам Муродро бисёр дӯст медорад. Ҳардушам 0 ба 0 0 ба 0. Сардорам, чунин накунед, қурбони чашмонатон. Бо ҷаноби Азмӣ ин корҳо намешавад охир. Бачаҳо, ин масъала пӯшида шуд. Марҳамат бобои шумо. Ба ман деҳ. Барори кор сардорам. Акнун чӣ кор мекунам ҳамкор? Намозро чӣ хел мехонам? Э бачаи фикр бисёр накунед, дар ин масъала падарам тада ёрдам мекунад. Ба ин ҳам худат медонӣ ки падари ман тара чӣ қадр дӯст медорад. Гирдат мисли парвона то мехӯрад. Бовар кун, муҳаббати тара байни падарам мебинам, рашк меояд, талхам мекафад. Фаҳмидӣ девона? Сафсата нагӯ. Ё Худоё, то дирӯза ба ҳамин либосҳо қадқади кӯча мегаштӣ, ҳозир боша бо фахр ноз дорӣ. Ту дар ин кор таҷрибаи зиёд дорӣ, мефаҳмӣ? Устод, як савол дорам, иҷозат ҳаст пурсам? Агар шаб фаромӯш кунӣ, чашмотан напӯшӣ, хоб барои гунаҳгор мешавӣ? Хомӯш шав ки ҳоло як қутии сақиҷро ба даҳонат мезанам, дамат мегирад. Гум шав. Сақичи чӣ? Боз масхара мекунад аблаҳ. Домулло, ҳамин саволи мада ҷавоб надодӣ, ҷоиз боша ё не? Боби эшон. Уф, монда шудем. Монда шудем. Нафасам гирифте. Чӣ шуд девона Сайрам? Рангу рӯят паридааст? Маро дида бисёр ҳайрон шудӣ. Холаҷон, ин кундаи дароз инҷо чӣ кор мекунад? Духтарам, ёра фотиҳа кардем. Ягон кор карда намешавад дига. Ай дастмон дига ягон кор наёмад. Ту одам вори ҳиҷриро дуздида натонистӣ, бо ози гап мезанӣ? Лақамоҳӣ аст, макон надорад. Кундаҳо дар боғча бисёранд. Ин кундаро бурда дар боғча шинонед. Дигар истодана дар ин хона лозим нест Сайрами девона, чунки мо бо ҳиҷрӣ номзад шудем. Модоме ки мо номзад шудем, ту метавонӣ ба қишлоқат баргардӣ. Ту чиҳо гуфта истодаи маймун? Инҷо хонаи холаи ман аст. Ҳар вақт ки хоҳам меистам. Арӯси нохонда ту ҳастӣ, маймун. Инҷо хонаи хуштомани ман аст, Ширинам, ва агар ман нахоҳам, ту дар инҷо истода наметавонӣ. Холаҷон, дида истодаед? Арӯси море ки ба хонаатон овардед, аз ҳозир забонашро нишон дода истодааст, холаҷон. Ай, дили ман бисёр месӯзад ба ҳоли ту. Шуд, шуд, майлаш, 2 рӯзи дигар ист, вале баъдан аниқ бирав, фаромӯш макун. Ту меравӣ. Ту меравӣ. Охир мо бо ҳиҷрӣ номзад шудем. Фаҳмидӣ? Хонаи ман аст. Ту меравӣ. Бо хоҳиши худат даф шуда аз инҷо меравӣ. Ту меравӣ, қишлоқӣ? Ту меравӣ. Фаҳмидӣ, маймун? Ту меравӣ. Меравӣ гуфтам. Ту меравӣ. Бас кунед, лаънатӣ. Ту меравӣ. Сайрам, исте, чӣ кор мекунед? Сайрам, накун, қурбони чашмонат шавам. Охир ака, ягон кор кун. Ту меравӣ. Охир мо бо ҳиҷрӣ номзад шудем. Ту намефаҳмӣ магар инро? Тамом, Санамҷон, илтимос худатро ба даст гир. Сайрам, илтимос ту ҳам бас кун, ай. Мекушам, туро нест мекунам. Пагоҳ ҷуздонатро ҷамъ карда аз инҷо даф шуда меравӣ. Ту меравӣ. Фаҳмидӣ? Ҳамдигаршам мехӯрам. Фаҳмидӣ? Осия, ақлта кор фармо. Мон бизанад. Кадом мешки зур биромад, зинда монд, ҳамуш келини мо. Ту меравӣ. Ту меравӣ. Охир чаро дар инҷо меравӣ? Боз домулои сохта мешавам агар. Домуло мешаваму намози ҷанозаро чӣ хел мехонам ҳеҷ намефаҳмам. Калтакелас омадӣ? Ман омадам. Ман ин саллаву ҷелака ба масҷида бурдум, мондум, омадум дар тӯй қиёмат шуда ку. Сайрами девонаро айда салам халос кардӣ? Халос кардам. Ҳалолат бод. Е бача паронош, ҳама кинои индийский ҳам қадруға ки. Бояд Зуҳроро дар 24 соат меёфтӣ, наёфтемуш. Ба чӣ кор кардам? Он кор нашуд. Бовар кун, бисёр зиқ шудам. Онро гузору. Ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Ҳа? Ту бекафан хона надорӣ? Ба ту нагуфтам ки дигар ба инҷо наё? Эй бача, ман туро нагуфтам ки мара ҳар як хона сур кардагиан ки ин хонаи ту ҳеҷ дар пеш хонаи ӯ. Расво кардӣ ҳамин сериала, да намонди ҳамин киноро соз тамошо кунем, дар байн дур омадӣ. Инҷо барои ту кинотеатр аст. Чаро дар хонаи ман тамошо мекунӣ? Эй ҷура, акам телевизор ти плоский я гуфтем. О, а? Ин саларо бовардай ку? Ба гапи ман омадӣ? Нагуфтам ки барои Зуҳроро пайдо кардам, ба ҷуз фикри ман дигар роҳе надорӣ. Шавкат, аз инҷо раву дигар чӣ коре мекунӣ кардан гир охир. Дар ҳаётам як гуноҳ кардам, ҳанами ҷелак салара амаши дуздидам. То ҳозир хидма бахшида натонистам. Беақли Шавкат, ҷелакро аз масҷид дуздидем, боз онро баргардондем. Набошаи салара куҷо ёфтӣ? Аз амният. Аз амният? Бале, аз амният. Охир ман полис ҳастам ку амалиёт мегузаронам. Амалиёт, а? Э бадбахт, на амният ки бидай, ба чӣ нарафтем ай масҷид дуздидем? Як Шавкати бегуноҳ гуноҳ дабор кардӣ. Амира барвақттар намефаҳмонӣ, гунаҳгор мукардӣ. Ба ту чиро фаҳмонам? Ҳамаш гузашт. Агар ин шабро барои ту заҳр накунам, маро Сайрами девона нагӯянд. Ин девона ин дафъа шояд ҳиҷриро ҳам дуздад. Бояд бо диққат бошам. Ҳиҷриямро тамоман танҳо намегузорам. Ман бояд рафта аз Мурод як савол пурсам. Ака, чӣ кор мекунӣ? Савол интизор шуда метавонад, вале инҳо мунтазир шуда наметавонанд. Хонаро ба сарамон чапа мекунанд. Шинед, шинед, шинед. Шинед. Бояд саволамро пурсам. Ака, ака, баъдан мепурсӣ. Илтимос, биншин. Дар бораи Америка мепурсам. Чӣ хел Америка? Ман меравам. Не, духтарҳо, ягон кас намеравад. Ман худам танҳо рафта мепурсам. Ман ҳам меравам. Ман ҳам меравам. Ту чаро меравӣ? Шояд ягон масъалае бошад. Ёрӣ медиҳам. Не, ман меравам, ту инҷо мемонӣ. Э, хомӯш шавед. Чаро маро ҳеҷ кас гӯш кардан намехоҳад? Гуфтам ку танҳо меравам. Ай, намешавад. Кани биншинед. Илтимос бичин, Санамҷон, майдачам. Э, ту ҳам бичин, гум шав. Ё Худоё, тавба. Ака! Э, ту ҳам бисёри бад воҳима накун. Инҳоро нигоҳ кун, одамхӯр нестанд. Нигоҳ кун. Яъне амалиёт шурӯъ мешавад, а? Оҳ, бародарам, яъне муллои сохта мешавӣ, амалиёт иҷро мекунӣ. Такрор модари дониш асту ко. Ҳуф, ҳуф, ин кор чӣ хел мешавад, намедонам. Чӣ хел, чӣ хел мешавад? Е бача, чӣ метарсӣ? Таҷрибаи ту дар ин кор бисёр аст. Ту чанд сол домулои сохта будӣ ку? Шавкат, домулои сохтаро бозӣ карда будаму ҳамааш бо кӯмаки ҳиҷрӣ буд. Ту дар ҳамин қисол ягон сура наомӯхтӣ? Чӣ хел меомӯзам? Обудро амо интернет тамоми чиз аст. Бигӣ як чиз аз ёд кун. Шавкат, ин дигар кор аст. Дар ин ҷо бо интернет ҳал карда намешавад. Ақаллан дар ҳамин вақт 4 сура аз ёд мекардӣ, ҳама корот ҳал мешид. Бадбахт, ман хиёл кардам ту дар ин қисол авлиё шида, э русиё. Шавкат, вазъият дигар аст. Онҳо мафия ҳастанд. Агар фаҳманд ки домулои сохта ҳастам, намози ҷанозаи маро мехонед. Инро фаромӯш накун. Ором бош, ҷура. Ман мебиём, дар ҳама сафи ҷаноза меистам, ақиб кам кам ёрдамуд мекунам. Ту ягон майда аҳамият надор. Не, ин амалиёт бисёр ҷиддӣ аст. Дар он ҷо девонагӣ накунӣ боз. Дар атрофам туро набинам. Дар як қисол нахоҳӣ аз сура зиёд накунӣ. Айб ай ҷура, айб. Шавкат, ҷиддӣ мегӯям, туро маҳкам мекунам. Кофист охир. Ҷаноза хондан савобе, беақл. Э, поятро поён кун охир. Дарро кӯбида истодам, дарро. А гуфтӣ ки хона хонаи ман, бира дар табук шо. Ман дар ту дар кушояк нестам, ҳайвон. Эй, чӣ қатақ дорӣ? Вай, Ҳиҷрибек? Шом ба хайр, акай Шавкат. Дар рӯи Нуролин бимрам, чӣ хеле? Шукри Худо. Худат чӣ хел ҳастӣ? Шукри Худои меҳрубон, тинҷиай? Устодам зиёд дар дарун? Дар дарун ай, бигзар, бигзар, бидро. Бача, инам неки ранги гов будай. Устодам зиё гуфт. Салом алейкум, устод Зиё. Салом алейкум, Ҳиҷрӣ.